ҳар як варзишгар роҳи худро ба сӯи қуллаҳои варзиш аз як қадами хурд оғоз мекунад. барои Барфина Раҳматуллозода низ муҳаббат ба варзиш аз солҳои ҷавонӣ шакл гирифта, тадриҷан ба як ҷузъи муҳими зиндагии ӯ табдил ёфт. ӯ аввалин қадамҳои худро дар муҳорибаҳои омехта гузошт. шавқу ҳаваси зиёд ба варзиш ва хоҳиши ҳамеша бештар омӯхтану қавитар шудан ӯро водор намуд, ки доираи фаъолияти варзишиашро васеъ кунад. вақте ки ман хурд будам, аз хурдӣ шавқу ҳаваси ҳамин машқ кардана доштам. бисёр дар телевизорҳо тамошо мекардам, дар канали тв варзиш тамошо мекардам духтароро, писароро ки чӣ хел машқ мекунанд, боксёроро, мисол гӯштингироро дӯст медошт. аз сабабе ки талабаи мактаб будам, модарам, падарам, хонагиҳо ба ман иҷозат намедоданд ки ман машқ кунам. мисол машқ равам, мегуфтанд ҳоли хурд ҳастӣ, фақат фикри хондан натакун, фикри дохил шудан натакун. аз хурдӣ дар дилаш завқ дошт ки варзишгар бошад, аммо аз хона волидайн ӯро норозигӣ мақсад вай карданд. пас он худаш вақте ки 19 сола шуд, ба хоҳиши худ ҳам касби интихобнамудаи модарашро пеш бурд, мақсад донишгоҳ, ҳамон ихтисосе ки модараш мехост супорид, ҳам ба варзиш низ машғул шуд, ба ҳадафаш расид ва ӯ низ мехоҳад ки бо давом диҳад. 2 сол мешавад ки Барфина ҳамзамон дар намуди гӯштини тарзи озод машқу тамрин мекунад. барои ӯ ҳар як тамрин қадаме ба сӯи ҳадафҳои нав аст. меҳнати пайваста ва иродаи қавӣ натиҷаи худро дод. Барфина 2 маротиба дар намуди гӯштини тарзи озод ба унвони чемпиони ҷумҳурӣ даст ёфт. бисёртар аз пушти чӣ мехостам машқ кунам, тамрин кунам, мехостам ки ниятам ҳамин буд ки сахт машқ кунам. мисол орзуи ман ҳамин аст ки сари аввал муаррифгари давлат шавам. ҳамин хелам шуд. мисол баъди хатми мактаб машқ кардам, тӯли 6 сол шид ман машқ мекунам. на танҳо муҳорибаҳои омехта, балки гӯштини тарзи озодам ҷудорам 3 моҳ 4 моҳ шуд ҷудорам машқ мекунам. як рӯз шогирди ман Абдуллоев Муҳаммадамин бо ҳамроҳи худаш ин Барфинаро ба зал овард ва дар он ҷо мо дар ҳамин зал шинос шудем. ӯ аз мо хост ки дар гӯштини тарзи озод тамрин намояд ва натиҷаҳои хуб бидиҳад. мушкили асосӣ дар он аст ки дар ин толор чӣ гуна шумо мебинед, ҳама писарон аст. ӯ каме шарм кард вай кард. ман ба ӯ фаҳмондам ки гӯштини тарзи озод гӯштини ҳамчун варзиши дар бозии олимпӣ ҳаст ва ту метавонӣ ки яке аз ҷавондухтарони тоҷик бошӣ ки дар арсаи байналмилалӣ номи Тоҷикистонро баланд бардорӣ. ва аз ин шурӯъ гардид машқу тамринҳои Барфина. аз ММА ба гӯштини тарзи озод омад. каме мушкилӣ аст. дар он ҷо бисёр ба пушт хоб мекунанд ва дар гӯштини мо вақти ба пушт хоб кардӣ мағлуб мешавӣ. барои ҳамин мо инро камтар фаҳмондем ки ҳамин мушкилиҳоро паси сар кард ва хушбахтона дар шаҳри Душанбе чемпиони Тоҷикистон шуд соли 2025 ва соли 2026 ҳам дар шаҳри Кӯлоб чемпиони Тоҷикистон шуд. дар роҳи ҳар як варзишгар дастгирии наздикон нақши муҳим дорад. барои Барфина низ модар ва хоҳараш ҳамеша такягоҳ ва пуштибони ӯ мебошанд. ҳар як пирӯзӣ ва ҳар як қадами ӯ дар роҳи варзиш бо дастгирии онҳо боз ҳам маънои бештар пайдо мекунад. баъд вақте ки ман хатми мактабро буд кардам, таҳсилро буд кардам, 19 сола будам, 19-20 сола будам, با مادرم شدم هم صحبت شدم، گپ زدم که مادر بچه جان من همه چیز شوق و هوس بسیارتر دارم، من میتوانم که روم مشق کنم، تمرین کنم،
модарам гуфтанд ки аввал ту кори хонаро ёд гир, ту духтар ҳастӣ, оянда бояд ба шавҳар бароӣ, модар шавӣ, зиндагиятро сахкапӣ. Ман гуфтам майлаш хуб, ман корои хонарам ёд мегирам, мисол машқам мехоҳам, машқам айхид кунам. Ҳамин ҳушум фақат давай буд, машқ кардан буду, натиҷа нишон додан буд. ман дар симои барфина гурдофаридро мебинам. гурдофариди асри 21. ман ба вай мегӯям ки ту гурдофарид ҳастӣ, ҳеҷ гоҳ роҳ афтода нашав, ҳатман ту ба ҳадафи худ мерасӣ. ҳар як варзишгар фикр мекунам ки чанд боре ки мағлуб шавад, бояд роҳ афтода нашавад, чунки ин муборизаи зиндагӣ аст. мо бояд ки ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавем, аз ваям ноумед нашавем. мо бояд вая дастгирӣ кунем ки ба ҳадафи худ расад. мо дар мусобиқаҳои вай иштирок мекардем. ҷое буд ки вай ҷоам гирифт, ҷое буд ҷоам нагирифт, роҳ афтода ҳеҷ вақт нашуд. мо низ ба ӯ тасаллу медодем ки ҳеҷ вақт роҳ афтода нашав. муҳимтарин лаҳзаҳои фаъолияти ҳар як варзишгар рақобатҳое ҳастанд, ки ӯ дар арсаи байналмилалӣ баромад мекунад. Барфина низ аз намуди муҳорибаҳои омехта дар чемпионати Осиё иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гардид. ба даст овардани медали нуқра дар чунин мусобиқа барои ӯ дастоварди арзанда ва мояи ифтихор мебошад. ин натиҷа нишон дод, ки меҳнату талошҳои ӯ метавонанд ӯро ба сатҳи баланди варзиши байналмилалӣ расонанд. ба мусобиқаи Осиё рафтем. Дар он ҷо ҳам сазовори ҷои дуюм шудам, гарчанде ки қувваам нарасид, гарчанде ки бояд вазнамро кам мекардам, рақибам бақваттар буд назар ба ман. Лекин ман нангу номуси тоҷикиро гирён карда мубориза бурдам. Гуфтам ки бояд ман кори кунам ки тоҷик будани худро дар ҳамин Осиё, дар давлати Либанон муаррифӣ кунам. ҳамин хелам шуд, ҷои сазовори ҷои дуюм шудам. шукр мекунам ки тоҷик ҳастам, шукр мекунам ки ифтихори Тоҷикистон ҳастам. ба зан буданам, ба духтар буданам нигоҳ накарда ба се намуди варзиш машқ мекунам. И аз ҳама орзуи ман ҳамин аст ки оянда боз ба қуллаҳои баланди варзиш, ба қуллаҳои баланди зиндагӣ қадам занам, қадам монам. имрӯз барфина танҳо бо як намуди варзиш маҳдуд нашудааст. ӯ дар баробари муҳорибаҳои омехта ва гӯштини тарзи озод аз намуди ҷудо низ машқу тамрин намуда истодааст. ҳар як машқ аз ӯ сабру тоқат, масъулият ва иродаи қавиро талаб мекунад ва маҳз ҳамин сифатҳо ба инсон дар дигар паҳлӯҳои зиндагӣ низ кӯмак мерасонанд. реҷаи рӯзи машқҳои ман ин хел аст. саҳар соати 6:30 машқи ҷудои ман сар мешавад. машқи ҷудои ман дар зали ҳоҷи шариф аст, дар онҷо тамрин менамоям. 6:30 машқҳоям сар мешавад. соатҳои 8:30 ба охир мерасад, тамом мешавад. баъд аз он омада хона меоям, либосоямро, сару либосамро тоза мекунам, аз сари нав ба ҷои кор меравам. мизоҷони худро қабул мекунам, буд мекунам. баъди корам боз соатҳои 5:30, 6:30 ба зали таҷмаф меравам. аз он ҷо рӯзеш мешавад ки ба зали таҷмаф меравам ё рӯзеш мешавад ба зали гӯштини тарзи озод меравам. чун бо барфина мо дар зал шинос шудем ва хислати ӯро омӯхтем. ӯ бисёр як духтари ором табиат аст. ӯ меояд тамрини худро то охирон дақиқаҳо давом медиҳаду ба хона, чун зимистон мушкилтар аст аз ин ҷои мо ба шаҳр рафтан. ӯ дар зимистон ҳам бисёри вақт меояд тамринашро буд мекунад. қадри устод мегандон ки устод пир шуд, мӯи мискинаш ба мисли шир шуд. устод ба ҷои падари дуюм аст, ҳама тарафа устодона. вақти аввали рафта будам наметонистам, ягон чи аз дастам намеомад, не ки мехостам ки ёд гирам. медидам писарон, духтар набуд, медидам писарон чӣ хе машқ мекунанд, чӣ хе тамрин мекунанд, чӣ хе мезананд якдигарашро, мисол кӯшиш мекунанд. манам мехостум манам. баъд оҳиста тӯли 2 сол дар зали акай Раҷабалӣ Баёнов дар
таги дасти устод Закай Забаршо машқ кардам. баъд аз он дар мусобиқаҳо чемпион шудам. дохили ҷумҳурӣ беҳтарин инсонҳо, беҳтарин устодон хиёл мекунанд ҳаминоанд, барои чӣ ки ҳама тарафа, ҳама ҷиҳата нигоҳ мекунанд, мефаҳмонанд ба тамоми нозукиёшон, машқҳоро мефаҳмонанд, намегӯянд ки ту духтар ҳастӣ, ту наметавонӣ ё аз дасти ту намеояд. меоянд ангеза медиҳанд, мефаҳмонанд, кӯшиш кун, мегӯям Барфина, аз дасти ту меояд, ту ин қадар солҳо машқ кардӣ, ин қадар пастию баландиёро пушти сар кардӣ, иношам аз дастат меояд, машқ кун. зиндагии Барфина танҳо бо толори варзишӣ маҳдуд намешавад. ӯ ҳамзамон дар кошонаи ҳусн фаъолият мекунад ва мекӯшад миёни варзиш ва фаъолияти корӣ тавозуни дуруст нигоҳ дорад. машқу тамрин, кор ва корҳои арӯза масъулияти зиёдро талаб мекунанд, аммо Барфина кӯшиш мекунад ки ҳар як вазифаи худро сари вақт иҷро намояд. ӯ ба хубӣ дарк кардааст, ки барои ба ҳам пайвастани варзишу кор пеш аз ҳама интизом ва ба нақшагирии дурусти вақт зарур аст. шояд маҳз ҳамин аст, ки яке аз муҳимтарин сабақҳои варзиш инсонро ба интизом одат медиҳад, иродаашро қавӣ мегардонад ва ӯро барои расидан ба ҳадафҳои худ омода месозад. ман ҳам ба зами ин машқҳоям боз мехонам, донишҷӯ ҳастам, хатми донишгоҳ кардам, боз дар кошонаи ҳусн кор мекунам, тӯли 5 сол мешавад. ҳозир ман фикр мекунам, ҳушма, хаёлман бояд ман бисёртар дар тамринҳоям гирам, барое ки оянда мусобиқаҳо аз пеш ҳастанд. мушкил аст, лекин аз сабабе ки ман ҳамин варзишро дар зиндагиам дар ҷои аввал мондагӣ ҳастам, аз самими қалб варзишро дӯст медорам, мехоҳам ки ҳама тарафа пеш равам. аз ҳамин сабаб ман хостам ки на танҳо муҳорибаҳои омехта, хостам гӯштини тарзи озодро аз худ кунам, ҷудоро аз худ кунам. аз сабаби бисёр сахт дӯст доштанам барои ҳамин се намуди варзиш тамрин менамоям, сари вақт дар машқҳоям ҳастам. ҳар боре ки дар майдон мебарояд, муҳориба мекунад, вай фикр мекунад ки ин муҳорибаи зиндагист. ман фикр мекунам ки ҳамаи мушкилоташро бо тамрин мебарорад вай. чӣ рӯзи мушкил бошад ё ки чӣ сахтӣ бошад, чизе бошад, вай ҳангоми тамрин кардан худашро сабук эҳсос мекунад. таманниёти ман барои Барфина дар зиндагӣ, ман орзу дорам ки ба мисли ҳамин варзишгароне ки имрӯз парчамбардор ҳастанд, ӯро дар парвози баланди зиндагӣ бинам. Барфина имрӯз дар оғози роҳи бузурги варзишӣ қарор дорад. чемпионати ҷумҳурӣ, медали нуқраи чемпионати Осиё ва машқу тамрин дар чандин намуди варзиш қадамҳои муҳими ин роҳанд. аммо барои ӯ ин танҳо ибтидо аст. варзиш дар зиндагии ман ба мисли як қомати дигар аст, ки интизом дод, рафтор дод, гуфтор дод, кирдор дод, тарбияи нағз дод. варзиш ҳамаи ҳастии ман аст. хулоса ҳамаи ҳастии ман аст, ки ман дар вақти ягон вазъияти баъд дар зиндагиам меояд ё ки дар ҳаррӯза рӯзам ягон рӯз мешавад, вазъияти мушкил мешавад, ман наметавонам дар хонагӣ дар дил карда меравам ба толори тамрин. дар он ҷо аз сидқи дил, аз самими қалб, чӣ хашму ғазабе аст, чӣ зиқие ҳаст, чӣ фикре аст, дар зал мебарорамаш. вақте ки зал медурам, хиёл мекунам ман ягон мушкилот надорам, хиёл мекунам ягон фикрони дар сарам нест. нақшаи ман ҳамин аст, ки оянда мумкин 1 моҳ пас ё 2 моҳ пас мусобиқа аз намуди варзиши ҷудо аст. мехоҳам дар ҷудоам чемпион шавам. баъд аз он муҳорибаҳои омехта дорем, дар давлати Грузия мегзарад. моҳҳои ноябр, декабр мехоҳам дар уҷам сайми худ нагзаронам. мо имсол нақша дорем ки Барфинаро дар соли 2027
тайёр намоем ва як чандта машқҳои дастаҷамона гузариму ба чемпионати осиё сафарбар намоем. Чунки чемпионати осиё ин яке аз беҳтарин варзишгаронро муайян месозад. ҳадафҳо ҳанӯз зиёданд ва қуллаҳои нав дар пешанд. зеро варзишгаре ки ба худ бовар дорад аз душвориҳо намеҳаросад ва барои орзуҳои худ ҳар рӯз талош мекунад, метавонад ба натиҷаҳои бузург ноил гардад. Барфина низ бо ҳамин боварӣ ба пеш меравад.